علیکم برادرها. این ترکی نو با نام سوختم скоро меброяд ждат кунен ва подписатсия лайк монданро фаромӯш накунен. паст кардам инсара баланд кардам овозома ғами ту ҷазирам карда то кай мегум насӯзонма дили мара сӯхта гирифт ғаму дард ҷазирам кард ғалтидам аз таҳти шоҳӣ овоз мара вазирам кард маликаи тахти ма ба ҷои мара шоҳ ёфтай мара ба худ ошиқ карда барои ман чой кофтай афтидам дар зиндони ишқ дастома ба занҷир бастанд мегаштаю хурсандонам механдид боз ба ҳар қастам кам карда ғами тира ба ёри тирак хондастам ки мега ки ишқ нест барои чӣ ман сӯхтастам маликаи ман рафта ресторанда тӯй мекна ӯ қазо бас набуд инстаграм шаҳуй мекна ба хаз ёдат набуд сураташта лайк мондана ошиқи ту будам гуфт бародарот сӯзонданат эпутехтоим қатид буд иф ҷои тура ӯ духтара бини мега ай барам биза берам бетухтоим қатид буд ози гирифт ҷои тура ӯ духтара бини мега ай барам биза бера ай барам биза бера